аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. силии нақд аз атои Насябе. марди тавонгару бахшандае ба дарвеши фақир гуфт: эй бародар, оё мехоҳӣ ки имрӯз 1 дирҳам ба ту бидиҳам, ё ки сабр мекунӣ то фардо зуҳр 3 дирҳам ба ту бидиҳам? дарвеш гуфт: агар дирӯз ним дирҳам медодӣ, розии ту будам, то имрӯз 1 дирҳам ё фардо 100 дирҳам бидиҳӣ. гуфт: ди ними дирам розитарам, зон ки имрӯз ину фардо 100 дирам. силии нақд аз атои Насябе. нақ қафо пешат кашидам, нақд бе. эй бародар, ту низ ҳушёр бош ва қадри ҳангомаҳоеро ки дар он ҳастӣ бидон ва акнунатро ғанимат шумор ва кори имрӯзро ба фардо насупор. ҳин биё эй ҷони ҷону садҷаҳон, хушғанимат дор нақди ин замон. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.